صبح خیر دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امیدوارم همه شما خوب هستید. حاضر باز هم در انمی بازار کاروان طرفی تیلو بازار در اومدگاه رقم 12 مگزین رقم 61 انمی نوینکا آمدگی کرتا میخوام شما نشان تیم. مرحمت بینید اینا 300 سومن دونه اپتم ده با ارزان میشود. تو از میری چنده؟ 46 تا 56 ай материалш ваяй мрамор барашка резинкаги ина бинед чӣ танада хушрӯ места. ҳозир чанд ранг дора, у рангош ҳам нишон метиҳам. ҳозиро бисёр мепурсанд духтарако ки дар тана пӯшида нишон тиҳанд. барои ҳавай ҳам ҳамхе машмода нишон метиҳем ки чӣ хе ҳангоми пӯшидан меистанд. бинед чӣ хе хушрӯай рангои хушрӯ бисёр дора. бинед маҳкамаки нағзакак духтагиай 300 сомон як либосш. ино сифатҳои хубшонанд. ина ҳозир дигар рангшам нишон метиҳем. дӯстони азиз, ҳозир дигар рангшам нишон метиҳем. бисёр ранги хушрӯвай марҳамат. инаи дигар рангшай. ина бинед чӣ хел ранги хушрӯа. нозука касоне ки ҳам хел рангора нағз мебинед. марҳамат бинед бори навда ранги беҳтарин омадай. духти киртаям хушрӯвай. хича материалшам нағзай. мисол шушта мешава пӯшида ва нархаш 300 сомон ира донада. касе ки опт мехоҳа бо арзон мешава. бо я ранг дигам дорада. у рангшам мепӯше? хай у рангшам агар хоҳед пӯшед. ина тамошобинони азиз, ин ранги сиёҳуш. касе ки мисол ранги торика нағз мебина дониста бошед ки ҳамхе ранги сиёҳам дора. марҳамат ранги сиёҳшам хушрӯвай. чӣ хеле гуфтам? инам ҳами хел. як бори дигар размерш чанд буд? 46 то 56. размеро аз 46 то 56 ҳаст. дар кор боша дар ватсап нависед. касе ки дар тоҷикистон бошад метавона худаш омада аз наздик бина. бори дигар такрор мекунам. ин навор аз бозори корвон тарафи тилобозор 12 дар омадгоҳ магазин рақами 61 омада. аз наздик бинедам хе борои нав омадагай. ҳозир дигар хе ва рангошам ҳаст нишон метиҳам. дигар рангошам метавонед ки ба ҳазур дида интихоб кунед. ина бинед яна хеле сери дора. диде сери фасонам дора. розвиам буда лекин розвишон тамом шидай. оптавикот дарав гирифтан ина ана баъд бо мебиёя. бинед чӣ хушучай фасона ёзи ирам нишон метиҳем дар танам. бинед рӯзои наздик аз ин бо мебиёя аз розвиш. инчунин дӯстони азиз, анамхе двойкое ки ман шумода нишон дода будам. анами двойко бисёр рангои дигар хелош омадай. рангои хушруш омадагӣ аст. размеро то размери чандаи двойко? аз 46 то 54 размер дорад двойко. на размерои хушрӯ омадагиай. рангои беҳтарин. марҳамат дар кор бошад нависед. доставкара мефаҳмонам. ана дӯстони азиз, и ҳамун розве ки ҳозир ман шумода нишон додам. ранге ки дарав харидан тамом шид. дониста бошед ки рӯзои наздик бо мебиёя. ҳозираш дамида дона мондагиай. размери чанд мондагиай ҳозирашда? 54 56 мондагиай. ҳозир 54аш мода. 54 пӯшидагиан. ина бинед чӣ хушрӯ. и цветчам ваиш хушрӯвай. рангакш хушрӯвай. духтаракҳои ёш агар гирифтан хоҳанд марҳамат дониста бошед ки анами ранги фасонам ҳаст ва рӯзҳои наздик ҳамаи размерош бо мебиёя. хулос дӯстони азиз, видеои мо ҷамъ баст мешавад. хайр, то видеоҳои оянда. саломат бошед.